салом алейкум. Як аз ҳамин ояти қуръон мехоҳам суханҳои худро оғоз намоям. Инналлоҳа ла юҳиббул муътадин. аз ин баромадҳои шумо мебинам ки шумо арабия хеле нағз медонед ва илми динӣ низ доред. инналлоҳа ла юҳиббул муътадин, худованд таҷовузкоронро дӯст намедорад. вале бо дар ояти дига мега фаиза аътадайтум фаътадау бимисли ма аътадайтум. агар ҳуҷум шиде бизане шуморо дагоне чӣ хеле мезанам. Чӣ мегӯяд? дар пеш аз ин, аммо пеш аз ин суханҳо омадагӣ инналлоҳа ла юҳиббул муътадин раҳмонов таҷовузкорай. масалан раҳмонов таҷовузкорай. раҳмонов масраф мекуна. раҳмонов пуле ки бояд пенсионер мардум бихӯра, ҳамон пула мегира дар рақси тарататум там мегира масраф кардааст. бояд ӯро пенсионер бихӯра, бояд ӯро маъюб бихӯра, бояд маълул бихӯра. яъне ки муътад ба маънои аз андоза гузаранда, муътад ба маъное ки аз ҳад гузаронда. вале бо оят дига худованд дар Қуръон мегӯяд ки фаиза аътадайтум фаътадау бимисли ма аътадайтум. вақте шумо мавриди ҳуҷум қарор гирифтед, толибо задантон, аз ҳуҷум шумо кунед бизанед, чӣ хеле шуморо мезанад. вақте раҳмон мекушад баъд бизанед раҳмон худозадаи худозадала. дей чӣ мегӯй? баъд накунам. яъне пешвои миллат одами хубай. пешвои ман наметавонам гӯям ки шумо одами хубен, ё ин ки наметавонам гуфтан касе дигар одами хуб аст. аммо як чӣ мегӯям, ҳар як ният, ҳар як амал, ҳар як чиз дар дасти соҳибаш аст. ният дар дасти мо аст, аммо амал ё ин ки рафтор ё ин ки амалӣ гаштани ҳамон ният дар назди Аллоҳ аст. вақте ки шумо сухан мекунед ин фалончӣ ё ин ки вай фалончӣ ин хел кор мекунад ё ин ки он хел кор мекунад, ё вай лаънатӣ аст, ё вай фалончӣ ки ном чабиги не бест. не, лаънати Аллоҳ аст. ман фалончӣ нагу, ман фалончӣ одами одиро нагуфтам. ман фалончӣ раҳмонова гуфтам, фалончӣ эсеса гуфтам, фалончӣ як мақомоти дузди раҳмонови таҷовузгари муътадира гуфтам. фалончӣ як муътадӣ, як таҷовузгар, як қотил, як одамкӯш, як дузд, як ҷинояткор барнома кардам. ту вақти оят мехонӣ инналлоҳа ла юҳиббул муътадин, вақте ки ту фикр мекунӣ Аллоҳ анами раҳмонов ё Рамазон раҳимдода ё эсеса ҳамчун муътадӣ қабулш накарда. ишша бигардин гак ояту эмон меёрӣ ба баъзе китоби худо ва кофир мешавӣ ба баъзи дигараш. куҷо шудидӣ? ту исломи оят хундай, ура алҳамдулиллаҳ мо комил хондемаш, медонем ислом чи аст.